салом ба аҳли ҷамъияте ки барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро дӯст медоранд. барномаро оғоз мекунем. рой ҷонси бузург ки бо Майк Тайсони нобиға рақобат хоҳад кард, дар мавриди нақшаҳои ояндаи худ ҳарф зад. ин охирин рақобате набудааст ки Рой Ҷонс бо Тайсон мегузаронад. ӯ дирӯз дар як суҳбати хуса ба рӯзноманигорон гуфтааст ки ман бо Андерсон Силва рақобат кардан мехоҳам. ӯ орзу дошт ки бо ман рақобат намояд, фақат ба ӯ имконият надоданд ки ин корро ба анҷом расонад. мо ба якдигар ваъда дода будем ки агар имконият пайдо шавад, мо ҳатман бо ҳам рақобат хоҳем кард. акнун вақт расидааст ки ин орзуи ману ӯ амалӣ гардад. хулас баъди Тайсон дар навбат Силва аст, интизор бошед, гуфтааст Рой Ҷонс. хуб шуд ки пул ба варзиш ёр шуд. ба қавле ҳамун динангӣ гап дар як суҳбати дигар кунем чи Ҳабиб Нурмагомедов варзишгари доғистонӣ ниҳоятан фикру хаёли худро ба сӯи варзиш баргардонд. ӯ дирӯз дар инстаграмаш ба рақобатҳои ояндааш ишора намуд. ӯ як ҷумлааки кӯтоҳакак навишт: моҳи октябр бо Дастин Геджи ва моҳи апрел бо Сем Пиер. дигар ягон гап нест. метавонед дигар дар ин маврид ҳарф назанед. Дастин Геджи рақиби ояндаи Ҳабиб дар саҳифаи инстаграми худ барои аввалин бор дар мавриди рақобаташон ҳарф зад. ӯ дар ин саҳифа навиштааст ки рӯзи 24 октябр ман имконе хоҳам дошт то аз меросбарии хеш иброз намоям. кулли чизеро ки ман чандин солиён барояш заҳмат кашидам дар пеш мемонам. ваъда медиҳам ки оилаи худ ва кишварамро сазовор муаррифӣ хоҳам кард, навиштааст Геджи 31 сола. ҳамин одам ба назар ҷиддӣ менамояд. Ҳабибро мезанад чӣ? Глушаков ба хотири чашмони зебои Ксения Коваленко аз шаҳри Грозный ба Москва омада нест. ин дар ҳолест ки Глушаков чанд рӯз пеш аз тарки дастаи Ахмад хабар дод ва расонаҳои иттилоотӣ менавиштанд ки ӯ ё ба дастаи Динамо меравад ё ба Спартак. хулас имрӯз маълум шуд ки дастаи Динамо аз харидории Глушаков даст кашидааст ва ҳоло ҷониби Денис бо дастаи Спартак гуфтушуник доир месозанд. Телеграм-канали Мош имрӯз навиштааст ки футболбози 33 сола аз дастаи Спартак даъват ба аввал овардааст ки маоши солонаи ӯро 1,5 миллион евро намоянд. ҳамчунин телеграм-канали мазкур навиштааст ки Глушаков ба он хотир ба дастаҳои москвагӣ меравад ки бо Ксения Коваленко, нимиятгари дастаи ССК ва мунтахаби Русия миёни занон боз ҳам наздиктар бошад. аз вохӯрии онҳо чанд рӯзи охир расонаҳои иттилоотӣ зиёд менавиштанд. хулас Глушаков шояд ба Спартак равад. Иммобиле бузургони футболро сархам кард ва ба қавле даҳони ҳамаро боз намуд. чиро Иммобиле футболбози дастаи Латсио дар бисёрголӣ Роналдо унсу истад. ҳатто Левандовскиро гузашт ва шонси соҳиб шудан ба кафши тиллоиро пайдо кард. дар дирӯза бозӣ бо дастаи Брешия ӯ муаллифи як гол шуд ва шумораи голҳояшро ба 35 расонид ки баъд аз ӯ Роберт Левандовски аз Бавария бо 34 гол меистад. Роналду бошад бо 31 гол дар чемпионати Италия мавқеи дуюмро ишғол намудааст. имсол соли Иммобиле будааст. Маурисио Сарри сармураббии дастаи Ювентус дар мавриди мағлубияти дастааш дар бозии дурӯза бо дастаи Кальяри ҳарф зад. ёдовар мешавем ки дастаи Ювентус бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрд ва сабаби бохти дастаро сармураббӣ медонистааст. ӯ дар нишасти матбуотии баъди бозӣ гуфт ки проблеми асосӣ ин аст ки мо ягона дастае дар Аврупо ҳастем ки дар 12 рӯз 5 бозӣ гузаронидем. мо бо ҳамин хотир вазъи бозингаронро ба инобат гирифта онҳоро ба истироҳат равон кардем ва дирӯза бозӣ футболбозони ҷавонро ҷалб намудем. ба ҳар ҳол мо хуб бозӣ кардем, аммо мутаассифона шикаст хӯрдем, гуфтааст Маурисио Сарри. ба фикри ман инҷо ғайр аз ҳимояи обрӯ ин бозӣ ягон арзиши дигар барои Ювентус надошт. онҳо аллакай чемпионанд. мегӯянд зери коса нимкоса аст. Антонио Конте сармураббии дастаи Интер дар ҳар нишаст матбуотиш мегӯяд ки Месси ба Интер намеояд. ҳар вақте сармураббӣ ин гапро гӯяд, ҳатман баъди он як ҳодисае мешавад ки одамонро маҷбур мекунад то ба омадани Месси ба Интер бовар намоянд. дирӯз дар телевизиони машҳури чинии Сунинг бозии дастаҳои Интер ва Наполиро тарғиб мекарданд. дар ин навори тарғиботӣ ногаҳон сояи Месси пайдо шуд ки онро рӯи калисои Милан гузошта буданд. акнун ман ба шумо мегӯям ки чӣ гап аст. телевизиони Сунинги чиниро раҳбараш Стивен Ҷан аст ва ана ҳамин Стивен Ҷан роҳбар ё сарпарасти бошгоҳи Интер мебошад. дар телевизиони ӯ ҳангоми дастаи Интерро тарғиб кардан акс ё сояи Месси пайдо мешавад. ин ба фикри шумо чӣ маъно дорад? хулас баъди чанд сония ин наворо дигар нагузоштанд ки эфир равад. аммо гап сари ин аст ки ҳамин Месси хапак меояд чӣ?
ҳамлагари дастаи зенити санкт петербург Артем Дзюба бо схемаи 2 ҷамъи 1 шартномаашро тамдид кард. ин хабар расо баъд аз нисфирӯзии ҳамирӯз сархати тамоми расонаҳои иттилоотии русӣ гардид, чун на ҳама бар он бовар буд ки Дзюба бо ин даста шартномаи нав тамдид мекунад, чун пештар ин бозингарро ба сифати иҷора ба дастаи Арсенали Тула равон карда буданд. аз ин хотир баъзеҳо ҳадс бар он мезаданд ки шояд Дзюба дигар дар ин даста фаъолият набарад, вале ин мавсим ин бозингар беҳтарин бозиҳои худро нишон дод ва ҳамагонро бовар кунонид ки ӯ қодир аст беҳтарин бозиро нишон диҳад. саҳифаи расмии бошгоҳи зинӣ дар Твиттер навишт ки Дзюбаро барои тамдиди шартнома табрик мегӯем. ин мавсим Дзюба ҳамроҳ бо ҳамдастаи дигараш Сардор Озмун беҳтарин нишонзанҳои премьераи Русия гардиданд. ҳама чӣ дар натиҷаи меҳнат ба вуҷуд меояд. меҳнат кардан дар кор, меҳнат. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.